салом алейкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. Умедворам хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. баъзе хабарҳои муҳим дорам, баъзе ба саволҳое ки срочно муҳим ба ман додан хоҳиш кардам подписчикои муҳтарами ман ки ниҳоят аксарияти онҳо инсонҳои масалан ҳастанд ки каналро дастгирӣ мекунанд, падилитса мекунанд, видеоҳоро, комментариҳои хуб менависанд. ба хотири анамунҳо ман кӯшиш кардам каме вақт ёфта видео кунам. ҳаминро ба шумо гуфтаниям ки дар канали ман, канале ки юрист ҳастам, фақат на ин ки фақат маслиҳат метиҳам. ман дар суд дар тафтишот иштирок мекунам. мана бинед, ин визиткаи ман аст, ёрӣ ва маслиҳати ҳуқуқӣ. ёрӣ чи аст? ёрӣ нафаре ки корҳои дар суд кораш ғалтидааст ё ки дар тафтишот аст, боздошт шудааст, ё ки ба ягон мақомоту идораҳо масалан ариза навистанд дар кор, масалан ё хона мехарад ё замин мехарад, ё ҳуҷҷатҳои ӯро тафтиш кардан лозим, чунки ӯ сарфаҳм намеравад ки ҳуҷҷатҳояшро барои гирифтани РВП вид нашиста гражданства супоридан сарфаҳм намеравад. мана ҳамин масалан дар бораи нафақа пособиямат капитал, яъне мо ҳам ёрӣ мерасонем, ҳам маслиҳат метиҳем. маслиҳат аз ёрӣ фарқ дорад. ёрӣ расондан масалан шартнома мебанданд, меравем дар ҳамон суд тафтишот шишта иштирок мекунем, ё дар харидани замин, хона иштирок мекунем ба ҳамон ҷое ки онҳо масалан мехаранд хона ё замин ба воситаи ипотека. ҳуҷҷатҳои он хонау заминро тафтиш мекунем, мефаҳмонем ки хато ҳаста нестанд. масалан дар бораи нафақа бошад, масалан мефаҳмонем ба куҷо муроҷиат кунанд, чӣ хел муроҷиат кунанд, аризаҳо лозим бошад, аризаҳо менависем. барои ҳамин анамин визиткаи ман аст. маслиҳат дигар аст, ёрӣ дигар аст. маслиҳат фақат маслиҳат медиҳам. маслиҳати ман дӯстони азиз дар ҳамин ютуб бепул аст. фақат ҳамин калимаро донед ки дар канали ютубам маслиҳатҳои ман бепул аст, ройгон аст, ба хотири савоб, ба хотири Аллоҳ. баъзе инсонҳо бисёр гапҳои пасту баланд дар комментария менависанд. дар ютуб гуфтӣ ки маслиҳати ман бепул аст. дар ютуб бепул аст. дар ҳамин канали ютубам маслиҳатҳои ман дода истодам, ин ройгон бепул ҳастанд. ман аз касе барои дар ютуб масалан видео пешниҳод карданам маош намегирам, зарплата намегирам, касе ба ман пул намегзаронад дар ҳамин канали ютуби ман. ман метавонам ки ҳозир ҳамун спонсор масалан ҳамун чизро монам, нафароне ки масалан спонсировать мекунанд дар ҳамун канал пул мегзаронанд. ба ман лозим нест ҳамин, чунки ман фақат ҳамин канали ютубро ба хотири савоб, ба хотири дастгирии мардум ва халқ оғоз кардам корро. нафароне ки бифаҳмед, нафаҳмед, таваккали шумо ба Аллоҳ. гапи пасту баланде ки дар поёни комментариҳо менависанд, чӣ занҳо, чӣ ҷавонҳо, чӣ мардҳо, бовар кунед ман парво надорам. таваккали ҳамаро ба Аллоҳ меспорам. фақат инро бидонед ки шахсоне ки хушбахт ҳастанд, чӣ қадар дар бораи онҳо гапи пасту баланд зананд, онҳо парво надоранд. онҳо гуфти рӯсо ба пеш период гуфта аз пай коршон рафтан мегиранд. аҳамият намедиҳанд ки чӣ гуфт, ба онҳо ҷанҷол намекунанд, баҳсу мунозира намекунанд, чунки вақт надоранд, аз пай кору зиндагии худашонанд. барои ҳамин аксарияте ки гапи пасту баланд менависед, ҳаминро донед ки ман ҳамаро медонам. юрист ҳастам, инро фаромӯш накунед. ховай номи ту дар ютуб дигар аст, аккаунтат дигар аст, ё масалан ман хоҳам агар дар куҷое бошӣ, дар кадом давлате бошӣ, дар куҷо зиндагӣ дорӣ, ному насабат чия меёвам. бовар кунед, аммо ба ман лозим нест. ман вақти қимати худро намегирам. аз оне дида аз рӯи як одами бетарбия ман кор кардан, онро ҷустан, кофтан, агар ман 2 рукат намоз хонам хубтар аст. 100 маротиба номи Аллоҳро зикр кунам, ӯ барои ман хубтар аст ки дар ин дунё он дунё ба ман масалан шафоат мебахшад. барои ҳамин ҳар як инсон ҳар хел фаҳмад. кадоме ки чӣ гапи пасту баланд мезанед, таваккалат ба Аллоҳ. Аллоҳ гуфтааст ки одами бадро ба ман супор. ман одами бадро ба ҳамон Аллоҳи бузурги ягонаам месупурам. чунки ба он навиштани комментарие ки шумо менависед, бовар кунед, ман парво надорам. ва шумо фикр кунед ки шумо як бетарбиягӣ худро дар он ҷо нишон медиҳед. тарбиядор одам ҳеҷ гоҳ ҳеҷ касро намеранҷонад. тарбия дидагӣ, агар вай дар ҳақиқат дини исломро эҳтиром кунад, касеро намеранҷонад. чунки ман ба забони тоҷикӣ гуфта истодам ки дар ҳамин канали ютубам бепул ройгон ба шумо видео мекунам барои савоб. нафароне мехоҳед бепул маслиҳатҳои мана барои худтон марҳамат ҳамин канал дар омадед,
анами видео калимаи видеоро ман ози ман нишон тиям анами калимаи видеоро доим нишон метиям аммо бисёриҳо ки меҳмони нава намефаҳманд анами видеоро дидед ҳамин видеоро ки зер кардед ҳамин видеоро ки зер кардед ҳамаи видеоҳои ман бинед қаторак меравад ман зер кардам ҳаминро зер кардам ана бинед ҳамаи видеои ман қаторак меравад зиёд инсонҳо мегӯянд ки мо анами хел номи шуморо менависем дар ҳамин як видеои шумо медароем баъди видеои шумо дигар мебарояд чунки хато мекунед ҳамин калимаи видеоро зер кунед аз саҳифаи ман калимаи видеоро зер кардед ҳамаи видеои ман мераванд марҳамат бепул мехоҳед маслиҳат дар ҳамин канали ютуби ман даромада видеоро зер кунед ҳамаи видеоҳои ман ба фоидаи мардум аст дар бораи ҳуҷҷат рвп вид на гражданство маткапитал пособия нафақа пенсия дар бораи суд алимент дар бораи депортатсия дар бораи донистани суроғаҳои вазоратҳои хориҷӣ тамоми давлатҳо дар бораи донистани посолствои тамоми давлатҳо рақами телефонҳошон дар бораи мвд фсб ҳам русия ҳам тоҷикистон мвд масалан дигар мақомотҳои прокуратура суроғаҳошон бо телефонҳошон официални сайтҳошон ҳамаш дар ҳамин канали ман аст марҳамат бинед аз ин канал зиёд чизро бо худ мегиред ва баъдан ман ба шумо гуфтаниам ки нафароне ки бепул хоҳед марҳамат дар канали ютуб фақат дар канали ютуб ман ройгон ба хотири шумо видео мекунам ин видеоро ҳамин хел намегирам дар ютуб партиям инро меҳнат мекунам қонунҳоро варақ мезанам соатҳо мехонам менависам баъд масалан видео мекунам запис мекунам баъд монтаж мекунам баъд ба шумо пешниҳод мекунам барои ҳамин нафароне ки меҳнати манро қадр мекунанд ҳазор раҳмат менависед гапҳои хуб дар ватсап алоҳида бисёр суханҳои хуб мегӯед дуои хуб метиҳед ҳазор раҳмат нафароне ки ба қадри меҳнати ман намераседу ба ҷои раҳмат масалан даромада комментарияҳое ки бемаънию беодобу масалан дуои бад мекунед ман таваккали шуморо ба аллоҳ додам аллоҳ ягона худаш дида истодааст баъдан ҳаминро гуфтаниам ки зиёд инсонҳо саволҳо медиҳанд дар бораи мад капитал гӯё намедиҳанд хелу хел ҳозир лоиҳаро савод дошта бошед савод доштагид мефаҳмед закон проект лоиҳа шудааст ки масалан нафароне ки аз дигар давлатҳо меоянд ман видеоам пештара карда будам омада дар гражданин мешаванд дар мад капитал мегиранд аз буҷаи давлати русия барои ҳамин нафароне ки то 5 сол зиндагӣ кунанд баъди 5 сол дар русия таваллуд кунанд ба онҳо маткапитал дода шавад инро пешниҳод карданд қонунан оле ба имзо нарасидааст инро бояд донед инро бояд ҳатман донед ки ҳозир лоиҳа ва ҳамин гуфтаҳо таҳти баррасии депутатҳои госдумаи федератсияи русия қарор дорад ғайр ин оиди армия хизмати ҳарбӣ зиёд инсонҳо мегӯянд ба мо даъватнома омад хоҳиш мекунам видеои пештараро бинед пурратар фаҳмондам оиди нафақа оиди маткапитал пособия низ видео дорам марҳамат бинед ман имрӯз ба саволҳои зиёд инсонҳое ки манро хоҳишу илтимос карданд ки дар бораи кор ҷои кор ёфтан кам меҳам ба онҳо кӯмак кунам ман дар бораи ҷои кор ба куҷо муроҷиат кунанд масалан зиёд инсонҳо депортатсия доранд запрет доранд аҳволи вазнин доранд дар ин ҷо рӯзҳои охир дидед чӣ қадар редҳои вазнин шуд бисёриҳо депортатсия шуданд масалан бисёриҳо хориҷ шуданд аз русия аксарияти онҳо шароити вазнин доранд ва онҳо ҷои кор мекобанд баъзиҳош дар ҳамин русия ҳастанд ҷои кор мекобанд ба шумо гуфтаниам ки ҷои кор ман шахсан ягон ширкат компания надорам ки шуморо ба ҷои кор таъмин кунам ман фақат ҳамун ширкатҳое медонам ки масалан қалобу мошенник нестанд шумо худатон муроҷиат карда шумо худатон резюме нависта забони русия англисиро донед надонед агар масалан нафароне ҳаст ки ба забони англисӣ резюме шуморо менависанд аммо онҳо маблағ мегиранд менависанд бемаблағ ҳозир ҳеҷ кас кори шуморо намекунад инро бояд донед худатон муроҷиат мекунед худатон виза мегиред худатон билет самолёт мегиред меравед барои ҳамин солҳои охир қалобон мошенникҳо зиёд шуда истоданд илтимос эҳтиёт бошед ба куҷое ки кор фақат официални сайти асосӣ ҳамон компания муроҷиат кунед ман фақат ҳаминро гуфтаниам ки компанияи конкордия дар англия ҳаст ин бисёр компания ҳаст ки корҳои бисёр сезонианд саҳроиянд чидани мева сабзовот фаҳмидед аз 3 то 6 моҳ вақти корӣ аст аммо маоши хеле хуб дорад шароити хуб дорад яъне агар ки нафароне ки ба ин ҷо рафтан хоҳед
аввал каме ҳам бошад англисиро донед, забони русиро ақаллан донед. вақте ки шумо дар ҳамон чиндани меваву сабзавот ё фермаҳо кор кунед, донистани забони англисӣ ҳатмӣ нест, аммо агар забонро донед бо беҳад хубтар аст. вақте дар он ҷо зиндагӣ мекунед, забонро донед, ба мағоза меравед, ба тамошо меравед, ё мумкин ки ин кор сезони аз 3 то 6 моҳ тамом шуд, ба дигар кор гузаред. ана забон донистан чӣ хел хуб аст. забонам надонед, унҷа русидоно ҳам бисёр аст, русиям донед мешавад. фақат агар забон донед, бо фоидааш бисёртар аст. шумо чӣ кор мекунед? фақат шумо ба ҳамун посолствои ҳамин Великобритания муроҷиат мекунед. масалан онҳо ба шумо барои виза муроҷиат мекунед. барои виза муроҷиат мекунед официальни сайти масалан британски посолства, официальни сайти асосияш муроҷиат мекунед барои виза ва нархи виза тай 300 евро ҳаст. 300 евро агар ки зиёд нашуда бошад. баъдан ба шумо ки виза додан, шумо бемалол авиабилет мегиред, чиптаи самолёт мегиред, мепаред, меред Лондон. дар Лондон рафтед, рост ба ҳамин компанияро ёфта, яъне ба ҳамун ҷо рафта визаи худро нишон медиҳед, ҳуҷҷатҳои худро нишон медиҳед ва шуморо он ҷо ба кор таъмин мекунанд. албатта дар он ҷо ҷои кор, ҷои зист таъмин мекунанд. барои ҷои зист пул медиҳед, барои вайфай пул медиҳед, хӯрокатонро худатон мехаред. баъд ҳафтаи як маротиба маош мегиред, аммо ҳар ҳафта налог месупоред. ҳама инҳо рози ман гап занам, 2-3 соат вақт аст. дар бораи инҳо ҳам медонам ки чӣ қадар налог месупоред, масалан чӣ қадар ҷои хоб аст. ҳама инҳоро медонам, аммо вақт кам аст. фақат ман ба шумо гуфтам, вақте ки Англия кор рафтанӣ бошед, британски посолства муроҷиат мекунед. дар тамоми давлатҳо британски посолства ҳаст, яъне сафорати Британия. дар Тоҷикистон ҳам аст, дар Ӯзбекистон ҳам, дар Русия ҳам муроҷиат мекунед барои кор рафтан, барои виза гирифтан. ҳамин виза дар Тоҷикистон намедонам чӣ қадар аст, дар Русия тай 300 евро ҳаст. агар ки ҳамун визара ба шумо додан, шумо бемалол билет гирифта меравед, чунки виза доред. шумо меравед ба Лондон, масалан он ҷо рафта худатон бемалол масалан ҳамин компанияро, ширкатро ёфта ба кор масалан дохил мешаведу кор мекунед. ва насиб бошад вақт шавад дар видеои оянда барои донишҷӯёне ки зиёд мехоҳанд ки донишҷӯ ҳастанд ва ба дигар давлатҳо рафта кор кунанд, ақаллан сезони масалан мавсимӣ, як вақт ёбам як видеои дигар мекунам барои донишҷӯён студентҳо. онҳо низ виза гирифта бемалол рафта 2 моҳ 3 моҳ кор мекунанд, маоши хуб мегиранд, омада як камбудии худро буд мекунанд. ман фақат ин видеоро ба хотири чӣ аввал масалан тезтар мондам ки зиёд инсонҳо беҷои кор ҳастанд. дилам сӯхт. дар зиндагӣ беҷои кор, бемаош, ин зиндагӣ мушкил аст. зиёд фарзанд доранд, шароити вазнин доранд, бемор доранд. барои ҳамин аксарияти онҳо депортатсия шудаанд, масалан запрет шудаанд. ҳичи гап не, як ҷо кор нашуд, дигар ҷоро ковед. зиқ нашавед, таваккал ба Аллоҳ кунед. фақат таваккал ба Аллоҳ кунед. пеш аз ҳама баъдан намозҳои худро хонед, намозҳоро қазо накунед. иншоаллоҳ ҳама кори шумо пеш меравад. фақат каме савод ёд гиред, забони русӣ, англисиро ёд гиред, то ки хор нашавед, дар куҷое равед, ҳуқуқи худро донед. баъдан нафароне ки оиди кор саволҳо доданед, марҳамат, ба саволҳои шумо бепул дар ҳамин ютуб ман ҷавоб медиҳам. дар ҳамин ютуб дар комментария вақт ҷавоб медиҳам. вақт нашавад боз як видео, кае ки вақт шуд, ман як видео када пешниҳод мекунам. ман бори дигар боз такрор мекунам ва ҳар як видеоам такрор мекунам ки ман фақат дар ютуб бепул ройгон маслиҳат медиҳам. фақат дар ютуб. инро бояд донед дӯстони муҳтарам. ва нафароне мехоҳанд ки видеоҳои манро тезтар бинанд, автоматически бинанд, яъне онҳо подписатсия карда бошанд, подписатсия кунанд, аъзои канали ман агар шаванд, ҳамин видеои ман ки дар ютуб баромад дарро ба онҳо меравад. бемалол видеоро гӯш мекунанд ва мефаҳманд. ва баъдан хоҳиш мекунам вақте шумо видеоҳоро мебинед, ба дигарон поделиться кунед, чунки ба монанди шумо нафароне ки зиндагии вазнин доранд, запретанд, депортанд, кор меҷӯянд, зиёд ҳастанд. шумо ақаллан як савоб гиред. бародар мегӯянд, масалан бародари худро бояд дастгирӣ кунад, ҳамсоя бояд ҳамсояи худро дастгирӣ кунад, рафиқ бояд рафиқи худро дастгирӣ кунад. занҳо низ дар ин ҷо кор ёфта метавонанд, занҳо низ метавонанд дар ин ҷо кор ёбанд, чунки ва чиндани мева сабзавот ба занҳо ягон мушкилӣ надорад. чӣ мардҳо, чӣ занҳо, аз 18 сола то боло касе ки метавонад, қувват дорад, қуввати корӣ дорад, пул дорад, масалан виза гирифта метавонад, билет гирифта метавонад, ақаллан чени як моҳа хароҷоти он ҷоро дошта бошад ки то як ҳафта маош гирифтан шад, то 2 ҳафта маош гирифтан шад, худашро масалан хӯронад. барои ҳамин
мошенникҳо қаллобҳо зиёд ҳастанд, пул талаб мекунанд. эҳтиёт бошед. шумо виза дошта бошед, билет гиред, рафтед, ба ягон кас ягон пул надиҳед. чӣ дар ҳамун Англия ҳам даромадед, касе пул талаб кард надиҳед, чунки аксарияти мақомотҳои онҷо шуморо месанҷанд, кани шумо пора медиҳед, умуман пул надиҳед, фақат пули виза, пули билет, тамом. инро бояд донед. дар амони Аллоҳ бошед. саволҳо бошад, дар поёни комментария бемалол навистан гиред. дар ҳамин комментария вақт шуд ҷавоб медиҳам, вақт нашуд бо ягон рӯз ҳамин хел видео карда вақтам шуд ҷавоб медиҳам. худо ҳофиз.